салом бинандагони хабартиҷӣ. Русия ба идомаи парвозҳои чартарӣ дар моҳи ноябр барои ба ватан бурдани муҳоҷирон тоҷик то ҳол иҷозат надодааст. рӯзи 1 ноябр танҳо ба як ҳавопаймои ширкати Somon Air ба сурати истисонӣ иҷозат доданд, ки аз фурудгоҳи Домодедово мусофиронро бубарад. ба ин парвоз танҳо ба афроди эҳтиёҷманд, асосан ба занону пиронсолон ва маризон иҷозат доданд, ки ба ватан баргарданд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, барои идомаи парвозҳои чартерӣ бо Русия музокира ҷараён дошт, вале то ҳол натавонистанд дар ин масъала ба мувофиқа. Шарти ҷониби Русия барои идомаи парвозҳо ин буд, ки бояд бештар ширкатҳои русӣ муҳоҷиронро ба ватан баранд. парвозҳо байни Тоҷикистону Русия 20 март дар пасманзари пандемияи коронавирус қатъ шуд. аз он вақт баъд байни ду кишвар танҳо парвозҳои чартерӣ анҷом мешаванд. ширкатҳои русӣ тавассути ин парвозҳо ҳақ доштанд аз Тоҷикистон танҳо шаҳрвандони Русияро бубаранд, вале ширкатҳои тоҷикӣ танҳо барои ба ватан баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон иҷозат доданд. вале ин дар бораи гуфта мешавад, ки дӯстони азиз, шумо метавонед ба посолствои Тоҷикистон занг занед, ба кадом шаҳрҳое ки набошед. дар он ҷо шумо метавонед маълумот гиред ва айни ҳол чартер низ рейс маҳкам шудагиаст. чаро ина ҳеҷ ки намедонад. шумо метавонед занг занед или комментарий нависед. ба саволҳои шумо ҷавоб дода мешавад.